салом ба ҳамаи тамошобинон. имрӯз рӯзи истироҳат вай мо тамошо рафтестем. шавҳарам гуфтам ки якҷо мерем, намедонам ки куҷо мерафта бошем. барои ҳамин мо ҳозир тайёр, ҳама аллакай мошина. якта ман дер кардам. давида тез равем ки мо соати гуфтем соати 11-12 меброем, соат аллакай қариб 1 шудестай. барои ҳамин тез мерем. имрӯз ҳаво хайрият ки хеле мулоими хушрӯ, ҳаво нағз имрӯз. ана мо пробкада истодаем, ҳозир мо вай рафтестем. а интернет як чиз заказ кардем, рафта гирем шакани омада сообщение омад ки омад. гуфта пешай бромадан сообщение омад. нилуфар шиштаём тайёрак. велик мегирен шумо? Нилу велик бутуштай кун. Ну вай. Нилуфар тайёрак. Мерем акну оста пробкаҳо кати 1 соат раҳ будай. ай кадом тараф? Аман инҷа ойру рафта мекардем. Да, озам хал мекунем. Диамона мо пробкада омадаем, истодаем. Соат қариб 6 дестай. ай саҳар соати чанд соати? Қариб соат 2 буд мо бромадем. рафтем заказа гирифтем. баъд аонҷа рафтем як автосалон. 10-15 дақиқа гаштем, бо гашта омадем. ҳамин рӯзи дароз мо фақат раҳда. ҳамин қараҳ пробка, мошин бисёр. Фақат раҳда. ҷое ки 1 соата раҳай 2 соат мебиёем мерасем. мана ҳозир мо наореот парк омадем. ҳозир парк медроем. нилуфара парк мегардад иқа. барои ки 1 моҳ шуд қариб нилуфар наомада инҷа иқа бозӣ кунад. баъд ашан даромада харид мекунем. баъд хона тамом. ҳамин рӯзи истироҳат фақат ки вайда гузашт раҳда. мана мо омадем ака. хайрият ки иқа одам бисёр нест, холӣ ҳама ҷо нағз. нилуфара бинад. Что? Да. Мана рафтем аввал. ана нилуфар ҳозир мошинчаҳо бинад, тарафи мошинчаҳо тавдиса. машина гуфта. идём машина. вау, рафтем аввал вкусняшки хрем баъд. она унҷа бина, унҷа бо рибка будай. мана инҷа мошино мана пулаки будай 300 рубли будай. 1 соаташ бошад ҳамхе. пулаки будай мегум 300 рубл. рафтем. хурсанд нилу. рибка. мана ҳанавай фиксики бинан. Кевай нолик. خب тамошобинони гиромӣ, аллакай рӯзи истироҳати мо тамом шуд. дирӯз мо қариб соат 10 буд хона омадем. аз ҳама бисёр ҳамин раҳ вақти мо як гирифтак, лекин мо он қадар бисёр чихелгум нагаштем. танҳо ҳамин пробкаҳода будему, раҳда будем, тамом. дигар ҷоҳо ҳам хел 5 дақиқа даромадем, буромадем, ҳам хел тамом. чихеле ки дирӯз ман гуфтам, мо як чиз заказ кардем, рафта гирифтем шаб. мо барои нилуфар ана ҳамин самоката гирифтем, ана ҳамин посилкаи мо буд, яъне ҳамина заказ кардем интернет сайт. ба наздики зодрӯзи нилуфар ҳаст ва мо гуфтем ки аз ҳама хубаш ин самокат ҳаст барои нилуфар. барои он ки мо мехостем тобистон гирифтан, лекин бо ҳамин хел шуд нагирифтем. гуфтем ки камтар калонтарак шавад, барои он ки бисёр ай самокатҳо ай 3 сола боло ҳаст, ай 2 сола поёнаш он қадар хуб нест, мода маъқул нашуд. лекин то зодрӯзи нилуфар ҳоли хела ҳастай. ман ҳамин хел интернет дромадам, кофтам, дидам, гуфтам кане чӣ хел ҳастанд, чанд сум ҳастанд ҳамин самокатҳо.
ва дидам ки дар дигар интернет сайтҳо хела нархаш баланд ҳаст ва дар як интернет сайт ман дидам аксия беҳад нархи хуб кати нағз ҳамин хел самокати ки беҳад качествоаш нағз аст. Ман фикр кардам ки самокати чӣ хел гум он қадар хуб нест, сабукак мебошад ки, лекин не, дар ҳақиқат беҳад самокати нағз, качествоаш манда беҳад маъқул шуд. На танҳо манда ба шавҳарам низ гуфтанд ки качествоаш дар ҳақиқат беҳад хуб да. Ҳамин нархе ки мо гирифтем. Мана ин дасташ қатъ мешавад, мана ин баллончаҳош дар мегиранд вақте ки масалан мана хел кататсия кунад агар баллонош дар мегиранд. Беҳад нағз. Нилуфар ди рӯзи дароз хурсандӣ кард. ҳози Нилуфар поёнда мультик тамошо кардеса, барои ҳамин самокат инҷода истодаи хонаҳо оромияй. Ва тамошобинони гиромӣ комментарияда нависен, касе ки агар ки ҳамин хел самокате ки баллонош дар мегиранд ҳамин хел дошта бошад, комментарияда нависен кани ҳамин баллонош то чӣ вақта чихелгум ҳамин хел дар мегиранд. Ман ин коробкааш мебошад. Ростика вақте ки ин коробкая бировардан ман фикр кардам ки вай самокат худаш чихел бошад, лекин самокат хайрият ки качествоаш нағз. Ин коробка чихеле ки мебинед инҷаш даридагӣ, инҷаҳош низ ҳамин хел мана инҷаш низ даридагӣ ҳаст. Чихелгум манда он қадар маъқул нашуд ки ҳамин хел аҳвол кати овардан самоката хай асос ҳеҷ кор намекунад. Самокат хуб бошад шуд. Масалан агар он кас ки туҳфа барад, мо ки барои худам мо гирифтем ҳеҷ гап не, лекин мумкин ки он кас туҳфа харад, ягон касда барад агар, ба фикрам ин хел коробка кати беҳад чихелгум безеб мешавад. Мана ана ҳамин фирма мебошад. Гӯям агар мана айсесола боло ҳаст, ҳар ду тарафаш як хел. Мана инҷаҳошда низ нависондагӣ ҳаст. Ва аз мағозаи Ашан бошад ҳам хел чизҳои ҳамавақта, ҳамин шир, сметанаву картошкаву пиёз, ҳамин хел чизҳоя гирифтем. Тамом ягон чизи чихелгум нав нагирифтем, фақат ки ман амин косметикаҳоя гирифтам. Мана ин крем-гел барои рӯяш шуштан манда беҳад маъқул шуд. Агар ки донед, ман пешвақт ай ҳамин фирма фақат ки пенкаша истифода мебурдам. Пенкаш низ беҳад нағз, инаша манда беҳад маъқул шуд. Фақат ки пенка чихел тез тамом мешавад. Мумкин ки ин бисёртар барад. Ман дирӯз истифода бурдам якум бор, манда беҳад маъқул шуд. Ин тоникаш бошад, ман ҳар душа як хел гирифтам, лекин мехостам Нивея гирам. Лекин баъд дидам ки ин тоникашам бидай, баъд ай ҳаминаша гирифтам. Барои пӯсти ман инҷода нависондагӣ барои рӯи хушк. Лекин дирӯз ман ба рӯям молидам, рӯи хушка беҳад сӯзондак. Рӯи мана сӯзон, манда он қадар маъқул нашуд. Мана аҳамиятсен, ман ҳамин тоникое ки истифода мебурдам ҳамаш ба монанди об буданд. Лекин ин обда монанд нест, камтар ғафстарак мебошад, ба монанди чихелгум ин гел бар ин ҳастай. Касе агар ки ҳамин чизҳоя истифода бурда бошад, комментарияда нависен чихел ҳастанд, чихел нест. Барои он ки ман иноя якум бор гирифтаистам. Пенкаша ман як бор не балки ду бор се бор гирифтам, манда маъқул, лекин иноша якум бор гирифтам. Ва боз ман ан ҳамин глинаҳоя гирифтам. Ай мағозаи Ашан беҳад ин глинаҳо чихелгум якумаш ки арзонак ҳастанд, қариб ки 20 рубл не 18 рубли ҳастанд. Пеш вақт 12 ёки 14 рубли буд, ҳозир бошад 18 рубли шудагӣ ҳастанд. Ман ҳама намуди ҳамин глинаҳоя истифода бурдагӣ будам. Ай беғарзи мана ин розавиш, ин розавиша нав дидам ва чихелгум гирифтам, гуфтам ки кани чӣ хел ҳастанд. Беҳад глинаҳои нағз ҳастанд. Ман ина якум бор не балки чандум бор ҳаст ки мегирам. Чихелгум дар муддати 2 сол боз аст ки ман истифода мебарам. ҳамин глинаҳоя нағз ҳастанд. Ман аз дигар намуд глинаҳо чихелгум тайёраша истифода бурдагӣ ҳастам, чанд намуд фирмаҳоша, лекин ягонташ манда маъқул нашудан, ҳамаш рӯи одама месӯзонад, суп сурх мекунонад. Инош бошад ихел нестанд, умуман рӯи одама намесӯзонанд. ҳамин хел нағз ҳастанд ки беҳад манда маъқул ҳастанд. Барои ҳамин ман ҳама вақт ай ҳамин глинаҳо мегирам. Ман ҳозир ман рӯша нишон дода наметавонам, барои он ки он қадар сурати хуб надорад. ҳамин хел рӯш глина нависондагӣ аст. Тамом ана чихеле ки мебинед. Ай ҳамин пакет дута ҳаст. ҳамин хел
خاک خالی هست، فقط که آب میاندازیش، آب میخته میکنین تمام. چخیل تیز تمام نمیشد. همین یک پچکش چخیلی که گفتم 2 پاکت دارن. همین یک коробка 2 پاکت دارد. همین یک коробка شما قریب که 1 ماه زیاد میبرد. برای اون که اینا آنقدر بسیار کردن ممکن نیست. در یک هفته 1 بار یا که 2 بار، من همین 1 بار میکنم، 1 هفته تا بس است. به حد نقص است. من دا مخفل هستم. نمیخواد این روزویش هازی که شده بینیم کنیم. من ندیدم روزویش چخل خوبش. من این روزویش هم میخواد. و این سفید اینش باشد روزوی، باز هست کبوتش، باز یک نمودی دیگه هم هست. راستی کب نمیدونم بهش چخل الگه فراموش کردم برای اون که خیلی وقت نبود. انا همین خیلی تماشا بینانی گرامی، حاضر اکنون من باز انم خیلی لواش گرفتم. میخواهم که امروز یک نمود چخل خوراک تیار کنیم. همین لواش کتی به مانند شاورما، فقط که دیگر خیلی. من دیروز الکی 2 دانه تیار کردم، شوهرم در به حد معقول شد و امروز خوراک نصف روزی در کمتر گریچکا هست، لیکن و هم کم هست و هم چخل این لواش ها اگر که 2 روز 3 روز ایستن اگر تیز خشک میشن، بیزیب میشن. برای همین حاضر که سویجی هستن گویم تیار کردن در کار. حاضر همراه تیار میکنیم. گرامی انا همین خیلی تیار شدن. شاورما های ما گویم نمیخواد درونش به نهایت بلذت می نماید. من در سکوارودکای خشک ای 2 طرف کمی سرخ کردم. باز اگر که درونش تا پنیر اندازین باز بلذت تر می شود. از حدی بعد درونش تا بسیار محصولات ناندازین که بعد چخلگم خوردنش دشوار می شود. از 4 طرفش همون محصولات ها می ریزند. برای همین کم کمش از همه خوبش کم کم. انا همین